Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. Якумин бор фаҳмидем ки дар Калуга аэропорт буда. Хайрат билетҳо кам-кам арзон шуда истодааст. Патент надошта бошӣ, Тоҷикистон биёӣ, виеста маҳкам мекунанд ё ки не? ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми барнома саволое ки роӣ кардагиен мехонему ҷавоб мегардонем. Як чизи дигаре ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунем. Силкаи сарпарасти канали мо яъне ки Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай, бидроен регистратсия кунен ва истифода бубарен. Ахбороти мо оиди Федератсияи Россия барои ҷалби муҳоҷирони корӣ дар яке аз минтақаҳои кишвар корҳои зиёд ёфт. ва инчунин вазири дифои Федератсияи Россия як пешниҳод кард барои ҷалби муҳоҷиро барои кор ва фаъолият кардан дар биноҳои сохтмонии Сибир. Як роҳҳои осонӣ пешниҳод кард ки ҳар як касе ки дар биноҳои сохтмонии Сибир кору фаъолият мекунад, барои ана ҳамун муҳоҷирон ипотека гирифтани хона осонтар карда шавад. Яъне ҳар як муҳоҷире ки дар Сибир кор мекунад ва мехоҳад хона ипотека бигира, бе ягон мушкилӣ метавонад ки дастрас кунад. Ва инчунин қайд намуд дар бораи барномаи дарозмуддати рушди минтақаи Сибир дар тӯли даҳсолаҳо сухан меронем ки он бояд на танҳо ба хориҷшавӣ хотима бахшад, балки муҳимтарин аз ҳама барои ҷалби аҳолӣ ба Сибир шароити ҷолиб фароҳам оварда мешавад. Салимҷон нависонда: салом алайкум ака, ай Питер, нархи билет чанд сум шидагиай? Ай Питер, ва аз Москва ба ҷумҳурии Тоҷикистон нархи билет аз 18,000 рубл сар мешавад то 23,000 рубл дар бар мегирад. Рустам Ҷураев нависонда: шахсе ки бо моддаи 104 қисми 1 адои ҷазо карда истодааст ва ӯ гурӯҳи маъюби 2 дорад, авф ба он шахс чӣ қадар дахл дорад? Шахсиятҳое ки бар гурӯҳи маъюбон дохил мешаванд ба ваёи авф тааллуқ дорад, вале дар моддаи 104 қисми 1 агар ки чанд солша аллакай паси сар кардагӣ бошад, яъне ки моддаи 104 дар бораи одамкишӣ мебошад. Меҳрубон нависонда: якумин бор фаҳмидем ки дар Калуга аэропорт буда. Мадина бачаҳора пурсон шидам, хандиданд, мумкин дар уҷа ягон касса боша. Як бори дигар суратҳои аэропорти Калугара мемонам, ҳамун суратҳоро ҳам бибинам, ҳама каса баъд бихандем. Бо Ҳамзаалӣ нависад: салом алайкум ака, мо мехоҳем дар бораи авф барои муҳоҷирон маълумот гирем, кай мешавад? Дар бораи авфи муҳоҷирон маълумот нест. айни ҳол мо дар чандин барномаҳо гуфтем ки дар ин бора ягон қарор буромадагӣ нест, вале шахсиятҳое ки дар Россия қарор доранд, ягон ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ кардагиянд ё ки бе патент гаштагӣ кор кардагиянд ё бе регистратсия, ана ҳамин шахсиятҳо метавонанд ки то охири моҳи сентябра ҳуҷҷатҳои худшона дуруст кунанд ва пештара ҳуқуқвайронкуниҳои кардагишона авф мекунанд бо пардохт кардани маблағ. Али нависонда: салом акай Сорбон, ҳамин маҳбусоро кай мебароварда бошанд, ягон маълумот надорӣ? Аллакай қарор ба имзо расидагиай ва ҳамун нафароеро ки дар рӯи хат дохил кардагиянд то тӯли 2 моҳ бояд ки ба озодӣ бароварда шаванд. Наврӯз Абдуллоев нависонда: Калуга киҷо, Дамадед ва киҷо? Фарқи иноро дида савсата мегӯй. Бисёри нафар аз Тоҷикистон барои Россия рафтан бо роҳи заминӣ ба Узбекистон мераванд, яъне ки тӯли 4 соат 5 соат ҳолатҳое мешавад ки то 10 соат 15 соата баъд дар Узбекистон мерасанд, вале аз Москва ба Калуга рафтана тақрибан 210 километра. мо ҳамаро маҷбур накардем ки через Калуга биёем. ҳастаи шахсиятҳое ки мехоҳанд арзонтар билет бигиранд биёянд, метавонанд ки аз Москва бо ҳамун роҳи заминӣ ба Калугара бираванд, 210 километра 3-4 соата мерасанд ба Калугара ва баъд аз Калуга билет мегиранд ба Тоҷикистон меоянд бо нархи арзон. Юсупов нависонда: якай Сорбон, патент надошта бошӣ, Тоҷикистон биёӣ, виеста маҳкам мекунанд ё ки не? бале, баъде ки қарор ба охир мераса ва то ба охир расидани ҳамун қарора агар ки патент накунӣ, вақте ки Тоҷикистон омадӣ, аллакай виезат маҳкам мешавад. Барое ки айни ҳол касе ки бе патент мегарда, вақте ки муроҷиат мекунад ба ФМС ё ки ФМС ӯро дастгир мекунад,
5000 рубл ҷарима меспора ва озод мешавад. Ва дар ҳолати зиёда аз 2 бор ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир кардан, аллакай ному насаби аму шаҳрванд ба рӯйхати сиёҳ дохил мешавад ва везю маҳкам мешавад. бозорбой нависад: салом бародар Сорбон, илтимос ба шумо чӣ тавр бо тамос бароем. Бародари азиз, ман сахт ба ёрии шумо муҳтоҷам. Амиҷада номи инстаграм аст, сай метавонӣ ки дар инстаграм бинависонӣ ҳамсӯҳбат бешед. Очилов нависад: ассалому алайкум бародар, як савол. Ман дар Россия студентам, 27 омадагӣ. Моҳи октябр Тоҷикистон мерам, хизмат мебаранд. Дар ҳолате ки та агар Тоҷикистон меоӣ ва дарсот рафтеста боша ва бо тариқи онлайн дарс бихонӣ, маълумотнома аз аму донишгоҳ мегирӣ, дастрас мекунӣ ва дар ҳоле ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон тра ба хизмат агар даъват кунанд, аму маълумотномаи донишҷӯӣ метавонад ки тра озод кунад. Амиршоев нависад: салом бародар, сози хуби, умедвор ҳастем мо ҳамеша барномаи шуморо пайгирӣ мекунем. Як савол дорам. Дар Калуга тест дар корай барои рафтан ба Тоҷикистон. Албатта аз ҳар куҷое ки шумо омаданӣ бошед ба Тоҷикистон бояд тест бисворед. Нуров Беҳрӯз нависондай: 5287 рубл мегӯ. Яка чӣ ба касса мерай 6800 сомон мегам. Барои чӣ? Яка илтимос ҷавоб де. Барое ки ман ай Россия Тоҷикистон омада нагуфтам. Ай Тоҷикистон ба Россия рафтана 5287 рубл нагуфтам. Касе ки ай Тоҷикистон ба Россия рафтани ба рубл агар ҳисоб кунӣ 36000 рубл ай нархи билет. Агар ки аз Россия ва ай Калуга ба Тоҷикистон омаданӣ бошед, билетҳош аз ҳамун нархи гуфтагии ма сар мешавад. Яъне ай 5287 рубл. Як каси дига нависонда: ассалому алайкум Сорбон, раҳмат ба хабари хеле хуш. Хайрат, билетҳо кам арзон шуда истодааст. Иди 30 солагии истиқлолият муборак. Як модари тоҷик аз Иркутск. худо ҳамаи мусофирҳоро нигаҳбон бошад. Хайр. 30 солагии истиқлолият ба ҳар яки шуморам муборак бошад ва бигзор ки худованд дар ватани мо ҳамеша ба мисли ҳозират тинҷӣ ва амонӣ бошад. Исомиддин нависонда: ай хуҷандам, ҳами хеле арзон шавад, хуб мешавад. аз хуҷандам агар ба назар бигирем 36000 рубла дар бар мегира ва ай Калуга ба хуҷанду Кулоба нархе ки мо гуфтем ҳамон қадар аст. Зарипов нависонда: Сорбон додар, худованд умри дарозат, явозат хаста нашавад. Бачаҳои ғариб саломат гуфтанд. ноҳияи Ёвон, Чашмасор. зинда бошен, саломат бошен, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Аслонов нависонда: якай Сорбон роҳи заминии Тоҷикистон ба Узбекистон кушода мешавад ё ки не? Официалне агар бугӯй кушода шудагӣ нестай ва маълум нестай ки кай кушода мешавад. Як каси дига нависонда: хуҷанда кадом аэропорт арзон билетҳо аз Калуга ба Хуҷанд? Аммо Хуҷанд якта аэропорт дорад. тамошобинони азиз, барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.